ассалому алайкум дӯстони азиз, фарорасии баҳори зебора ба ҳар яку яки шумо муборакбод мегӯям ва умедвори он ҳастам ки соли дигар низ мо якҷоя намин баҳори нозанина пешвоз мегирем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, имрӯз 1 март, рӯзи аввали баҳор, рӯзи интихобот дар Тоҷикистон. Ана аз амин сабаб имрӯз корвон кор намекуна. баъд ма ки бозор намерам имрӯз, видеои ма канали ма бе видео намона гуфтам. Ма имрӯз ба хулоса омадам ки камакак видеои вая нишон пешина доштам дар архиви ами телефонам, ҳамура нишонтонисиям пешниҳод кунам. баъд як-ду нусхаи атласа, киртаи атласа, ами украшениёша духтарако намин хоҳиш карда буданд подписчикои ма. анамуно барои анамуно ма пешниҳод мекунам. ана марҳамат, и як моделиш чихе украшение кардагиан киртаи атласа. диде дӯстони азиз, ана и дуюмуш и намин ласай атлас не ласай ҳози биромадагиай бозорда. ози насиб боша ма бозор бирам, ласора шумода нишон метиҳем, нархоша гап мезанам. дӯстони азиз, беҳад тунуки хушрувай сабукай. ана ин намуд, ма дар як видео малакай и нусхара нишон дода будам, вале касе надида буд. марҳамат, тамошо кунед нусхаи нави атлас. духтошона ма пешниҳодтон мекунам. касонеда ки писандай, марҳамат, анамин намудо заказ кунед, дузеда дузандаҳо нишон тиед ҳамин нусхаҳора. баъд ози ма бо дигароша шумода пешниҳод мекунам. марҳамат, тамошо кунед. и ози салони дугонамай ҷои дузандагӣ. анаи остини киртай ози ма пешакша бо нишон метиҳем шумода. яъне и почаяй и вая почая мукртаяй нига кунед, поёнаш чихе хушрӯмадай. ана кирта хидиш пешша бинед чихе хушрӯвай. ана ин намуд. ана касое ки мехоҳед ягон намуд оросиед киртоотона, ма барои вай ёра нишон додастам ки шумода я идея шава ягон намин вай кунед. ин намуд киртаора арӯсо заказ кардагиан барои арӯс духтаистаи ами салонда. бо ма гуфтам барои подписчиком ма ёра видео кунам, пешниҳод кунам. баъд иҷозат шид мода. марҳамат, тамошо кунед дӯстони азиз. инаи аллакай дигари киртаяй ира бинед. ана инам украшениш хушрӯва, яна тумор кардагиан. баъд ами тумораю бинед гили атласам амхе тумор омадагиай айҷа. ози ма шумода ира остиншам нишон метиҳам. ана бинед чихе хушрӯвай. ино анамин нигинош қиматай. баъд анамин духти украшения ами киртоо қимат меғалта. мисол анамин 200 сомонай ба фикрам духтушу украшенияш кирта почара. барое ки анамин сангчое ки оро додагиан ҳамо қимата ира ба ҳам даст кати мекунан. барои мо қиматарак меғалта. ана тамошо кунед дӯстони азиз. ана вая ки муҳрош бисёр буд, украшенияш бисёр буд, якта пешаи ӯ 250 сомонай, 270 сомонай. ами духтиш кати ами украшенияш оро торош. ана остинша бинед. ира остиношанам хе омадагиай. и киртара остин калта заказ кардагиан ам хелай. ана михел дӯстони азиз. ана дӯстони азиз, и видеои пешинаи маяй аз сабабе ки видео набуд бароямо ма шумода гуфтам нишон диҳам. и видеора ма каналамда партотагӣ набудам. ина маскагираку шакаргиракора бинед. ино 10 сомонӣ. и оптовии 7-12 рядои охирон шай тарафи вай корвон тарафи оптовуш 7-12 ряди охирон. ана ин намуд бинед сокгирако инаю 20 сомонӣ будай. дидед дӯстони азиз, чӣ хеле ки нав гуфтам, аз сабаби видео набудан, аз сабаби бозоро маҳкам будан, имрӯз истироҳат доштан, ма шумода аминора нишон тиҳем видеои пешина. ана и стаканора бинед дӯстони азиз, 3 сум, 4 сум, 5 сум, 7 сум. ана и руғангирака бинед, уксус руғангирак ам хеле мешава 10 сомон.
анаи стаканора бинед 4 сомаву 5 сомаву 9 сомонаву ҳар хела ҳаст. дидед анаи пешнангиёш анаи тёмнеян ва ё 7 сомонӣ. ана ино 5 сомонӣ 6 сомонӣ. на марҳамат тамошо кунед. анаи боша чойник 30 сомон и чойгирак. баъд анаи ёра бинед. анаи мева компотгирако 20 сомон 25 сомонӣ. марҳамат шахсоне ки ҳам хоҳиш карда буданд ана тамошо кунед. баъд ана иҷа бинед иҷада суткоҳо ҳастай термусо ана бинед ҳар намудаш ҳастай. ана ва ёра бинед ана сурху кабутан ва ё 25-20 сомонӣ нархош. чойгирако чойнико 25-20 сомон нархош. ана ҳозир бо вая нишонтон месиём. дӯстони азиз анаи сутко тифала бинед. тифал 40 сум 30 сум 50 сум 70 сум ҳар намуд. анаи термусора бинед ино 80 сум 50 сум 30 сомон 100 сомон. тамошо кунед. инаи калоняй оҳанияй 90 сомон. инаи 60 сомон. и тараф ба 30 сомонаву 25 сомонаву 40 сомонаян. ино аллакай пластмассиян. фақат инами сетаи и тараф оҳани буд. ина тамошо кунед дӯстони азиз. ира бинед чӣ қадр хушрӯан. ёям анам хе 50 60 70 шумо ҳам хе тақрибан нархоша бинед. баъд ана хе ваё ҳастай. афсӯс нархои ваёра надидам. дафбурам бо аниқтон мекунам. ана 40 сомона сутко ҳастай тифало ҳастай. хеле озӣ гуфтум тифалора ҳар хел нарх ай 30 40 50 баъд то 100 чанд болояй. тамошо кунед дӯстони азиз. аз янами газора ма шумода нишон месиям. анаи газиё нархошон 200 180 250 будай. бинед оз ма шумода дига намудошам нишон месиям. дига намудами ваёра пилтои авқоткунака мичтора ози месиям нишон. баъд шумо бинед бо аз ин тараф ҳастай. инаи майдаак мичта газ майдачаш и 120 сомон. ана аз ин тараф дӯстони азиз анаи бакалода ма харидорӣ омадагиям. ё 8 сомони оптомуш. ёра ма барои фурӯш мебарам барои магазин. ана бинед мичтоо 3 намудаям дутаго 3 намуд будай. сорти сеюмуш ира 140 сомон. сорти дуюмуш 180 сом. баъд сорти тозаш 250 сомон. марҳамат тамошо кунед. расиски тозаш 250 сомон. ами мичтои дутагара ино албатта ки бо арзон меша. чӣ хеле ки ма гап зада будам дар дигар видеом ки чӣ нархе ки ма шумода пешниҳод мекунам гап мезанам. вақте ки шумо бо ҳамо нуқтаи савдо меоед бо мебинед бо ҳамаи ҳамин чизое ки ман пешниҳод кардагим бо арзон меша бо савдо мешава. ана бинед аз дига намудошам нишон метиҳам аз шумода. яктагоша нишон метиҳам. яктагошам бинед. ана яктагошам 3 сорт дора. як сорташ 80 сомон якташ 120 сомон як дигаш 150 170 сомон. тозаи тозаш тамошо кунед. баъд ҳами яктагоча намудора 50 сомонашам ҳастай 70 сомонашам ҳастай мисол 40 сомонашам ҳаст ва ё нами сифаташ қанағз нестай. на дӯстони азиз оз ма бо инаи печкора нишон метиҳам шумода. на инора бинед дӯстони азиз. анаи 100 инаи сирх 145 сум. анаи инаш боша 180 сум. нархошон хоҳишмандо бо омада арзон карда харидорӣ кунед.
анай пуфкунакои най байнангиш 80 сомон 70 диаметрия анау кулулаи барш 300 сомон и тозашай ана баъд якум истодагиш боша и 140-130 сомон тарафай бакалояи 7-8. ана дӯстони азиз имрӯза видеои мо ба охир мераса. ба диққати шумо беҳад миннатдор ҳастам ки бо мо ҳастеду моро дастгирӣ мекунед. хайр, то барномаҳои оянда, то видеоҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.